дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри турсунзода 26 августи соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз хоҷагии деҳқонии ангурпарварии боғи Сомон дидан намуда бо рафти ҷамъоварии ҳосили ангур шинос шуданд. хоҷагии деҳқонии ангурпарварии боғи Сомон дар деҳоти ҷура раҳмони шаҳри Турсунзода соли 2008 бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис ёфта, масоҳати умумии он 589 гектарро дар бар мегирад. самти асосии фаъолияти хоҷагии ангурпарварӣ буда 480 гектари он тогзор мебошад. ҳоло дар хоҷагӣ зиёда аз 10 навъи ангур аз ҷумла ҳусайнии сиёҳ ва сафед, ғалаба, шоҳона, пешпазак, кишмиши сиёҳу сафед ва президент ки асосан навъҳои маҳаллии серҳосил мебошанд, парвариш карда мешаванд. боғи Сомон аз калонтарин хоҷагиҳои ангурпарварии мамлакат ба шумор рафта, саҳмдорони он таҷрибаи бои нигоҳубини ток ва ангурпарварӣ доранд. роҳбарии хоҷагии деҳқонии ангурпарварии боғи Сомонро Маҳмадамин Камолов, писари боғпарвари шинохтаи ҷумҳурӣ Шодравон ҳоҷӣ Камол Мадумаров ба уҳда дорад. дар хоҷагӣ 1100 нафар саҳмдор фаъолияти босамар дошта, дар таъмини бозори дохилии мамлакат бо ангури хушсифат ва баландбардоштани иқтидори содиротии кишвар саҳми босазо доранд. соли ҷорӣ ҳосил дар тогзор фаровон буда то имрӯз беш аз 900 тонна маҳсулот ба бозори истеъмолӣ бароварда шудааст. маҳсулоти истеҳсол гардида ки дорои сифати баланд ва таъми лазиз аст, дар баробари таъмини фаровонии бозори дохилӣ ба Федератсияи Россия, ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Афғонистон ва Покистон содирот карда мешавад. соли гузашта хоҷагидорон беш аз 5000 тонна ангурро ба хориҷи кишвар содирот карданд ва имсол низ нақша доранд ки наздики 6000 тонна маҳсулот содирот намоянд. баъди шиносоӣ бо фаъолияти боғпарварон ва боздид аз тогзори намунавии хоҷагии деҳқонии боғи Сомон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолияти сермашаққату пурсамари боғдорон баҳои баланд доданд. мавриди зикр аст ки аҳли заҳмати шаҳри Турсунзода дар самти токпарварӣ ва истеҳсоли ангур мактаби махсус ва таҷрибаи бой доранд. бо мақсади таъмини бозорҳои дохилӣ бо ангури баландсифат ва содироти он ба хориҷи кишвар, дар хоҷагӣ бо дастури пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сардхонаи замонавӣ бунёд гардидааст. дар сардхонаи мазкур зиёда аз 1000 тонна маҳсулот аз ҷумла ангур нигаҳдорӣ мешавад. бо ин восита хоҷагидорон метавонанд қариб дар ҳамаи фаслҳои сол бозорҳои кишварро бо меваву сабзавот таъмин намоянд. саҳмдорони хоҷагӣ қитъаи муайяни заминро дар ихтиёр дошта бо аъзои хонавода бо истифода аз таҷрибаи бои ангурпарварӣ машғули кор мебошанд. дар 9 гектари хоҷагӣ боғи мевадиҳанда мавҷуд буда ҳамасола ҳосили фаровон ба даст оварда мешавад. роҳбарияти хоҷагӣ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаву бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳисоби даромадҳои софи худ иншооти гуногуни иҷтимоӣ аз ҷумла бунгоҳҳои тиббӣ ва майдончаҳои варзишӣ дар деҳаҳои Саъдии Шерозӣ ва Заркамари шаҳри Турсунзода сохта дар вусъати бунёдкориҳо саҳми назаррас мегузоранд. соли гузашта бо дастгирии хоҷагӣ ба таври ҳашар муассисаҳои таълимӣ ва қариб 3 километр роҳи ҳудуди деҳаҳои атрофи хоҷагӣ таъмир гардида, имсол низ қариб 2 километр роҳ асфалтпӯш карда шудааст. дар хоҷагӣ дар баробари ангурпарварӣ ба чорводорӣ низ диққати махсус равона шудааст. айни ҳол дар хоҷагӣ зиёда аз 5200 сар гӯсфанд парвариш карда мешавад. барои истеҳсоли гӯшт низ хоҷагӣ дар ихтиёри худ беш аз 50 сар чорвои калон дорад. бояд тазаккур дод ки шоликориву кишти хӯроки чорво ҳам дар хоҷагӣ васеъ баромонда шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар хоҷагии деҳқонии боғи Сомон бо дастовардҳои меҳнаткашон ва деҳқонон ки ба намоиш гузошта шуд шинос шуданд. дар намоиш навъҳои гуногуни ангур ки солҳои охир бештар парвариш ва истеҳсол мегарданд муаррифӣ гардид. ҳамчунин аҳли заҳмати хоҷагӣ мураббо ва шарбату афшураҳо аз меваҷотро ки барои захира пешбинӣ шуданд ба намоиш гузоштанд. Корона кардам албатта. Ин биҳишти рӯи замин ҳисоб нисбат ба соли гузашта ҳосил хубтар. Ин баракат, ин ризқи рӯзии мардум. ҳадафи мо ҳам ҳамин. сатҳи зиндагӣ хуб мешавад. қаламчаро бештар гирем. қаламчаи навъҳои наза аз дари хона омада гирифта мебарад. вай аз ангурда бештар даромад мегиред. сардхона кунед, даромадтон бештар шавад. барои боз ҳам баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва истеҳсолу содироти навъҳои гуногуни ангур ба хориҷи мамлакат, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарияти хоҷагии деҳқонии боғи Сомони шаҳри Турсунзода маслиҳату тавсияҳои судманд доданд.